бародаро, ман дар ҳамин канали Чигаб якчанд треки худма партофтум ва бисёр хоҳиш кардам ки дига трекотам парто. ай сабабе ки трекои ман авторски права дорад, ман наметунам ҳама трекома дар канали Чигаб партом. барои ҳамин канали худам МС Ҷурабек ҳуи карагиюм дуроен обуна шавен ва трекои мара метонен ай ҳаминҷа гӯш кунед. ман ссилкаи ҳамин канала дар комментария ва описанӣ мемонам. дароен обуна шавен. пешакӣ раҳмат. салом алейкум бародаро, ин канали Чигаб мебошад ва номи ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо як секрети иморо нишон медиҳем ки мисол вақте шумо имо мекушоен бисёртар духтарҳо, кай вақте ки номеротон паҳн шуд, бисёр зангҳои нодаркорӣ ва смсҳо шуморо нороҳат мекунад. барои ҳамин ҳозир ман як секрета нишон медиҳем ки шумо метавонед ай ҳамин хел зангҳои нолозим ва смсҳо халос бишен. вақте ки номерои шумо паҳн мешавад, дар кор нестае ки шумо номерои имотонро иваз кунед. просто ай меню медроен, настройкиша туғри мекунед ва ба шумо ягон кас нависондаам наметавонад ва зангам зада наметавонад то вақте ки шумо дабавит накунед ҳамон номера дар друзиёҳотон. хоб, барои ин медароем имо, меню медароем ва настройки интихоб мекунем. поёнтар мебиен закрит чати дорад. инамира меҷиқен, да мекунен, яъне ҷои сабшени шумо маҳкам мешавад. танҳо касое нависта метавонанд ки шумо дар друзиёҳотон дабавит караги ҳастед ва одамое ки номерои шуморо дабавит мекунанд, то шумо дабавит накунед, дар шумо нависта наметавонанд. ва боз конфиденсиалност медроен ва иҷада последний активност май контакт ҳаст, все ҳаст, никто ҳаст. метавонен аинҷа никто монен, барое ки ҳеҷ ка дида наметавонад шумо кай имо дуромадагӣ ҳастен ва онлайн ҳастен ё не. ай ҳаминҷа метавонен туғри кунен, друзиёҳои шумоям дида наметавонад ки мисол шумо онлайн ҳастен ё не. бо иҷа фотографи профили ҳастай. ира метавонед никто дамонен, чтоб ягон кас сурати шуморо дида натавонад. хай иҷада бо отчёти о прочитанӣ ҳастай. ира метавонен шумо никто монен. вақте ки шумо да сабшение омад, шумо мехонен ва намехоҳен ҷавоб додан, да у одам намеброяд ки шумо хондагӣ ҳастен ё не. ира метавонен туғри кунен. ва ин буд имрӯза видеои мо. бо хоҳиш як хоҳарак и видеоро мо тайёр кардем. раҳмат барои тамошо. лайк монед, дар канал обуна шавед, фикротонро дар комментария нависен. ҳар як хоҳише ки шумо мекунен, мо ҳаракат мекунем иҷро кунем. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошен. хайр, то боздид.